салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз як эълони кӯтоҳакак доштам барои шумо. Бовар кунед, ҳатто боварам намебиёяд, ки ҳамин ҳолат метавонист ки бо мо рӯй диҳад. Як-ду рӯз пеш дар телефони ман паёмакҳо меомаданд, яъне смс меомад, ки шахсе мехоҳад саҳифаи моро бекор кунад, яъне взламат кунад. Ман ба ҳамин чиз аҳамияти ҷиддӣ намедодам, чунки саҳифаи мо муҳофизатияш ба қадри имкон хело нағз буд. вале ман фикр намекардам, ки гап дар бораи WhatsApp меравад дар ин ҷо. Аз ин шаб бошад, ман ба WhatsApp-и худ даромада наметавонам. Рақамҳои ман аст, рақамҳо дар дасти ман аст, рақами шахсии ман аст. Ман фикр мекардам, ки дар ягон ҷо WhatsApp-ро взламат намекунанд, чунки WhatsApp ягон чизи даркориам надорад, ягон чизи ҷиддиам надорад. аз дина шаб бошад, WhatsApp-и моро взламат кардагӣ ҳастанд. Ман ҳатто даромада наметавонам. Рақамҳое ки суҳбат мекардам бо ҳамроҳи ҳамон шахсон даромада наметавонам, дида наметавонам. вақте ки мехоҳам WhatsApp-ро вастанавид кунам, WhatsApp муҳофизат карда шудааст, яъне двухэтапная защита дорад ва ягон хел онро вастанавид кардаам намешавад, аз нав кушодаам намешавад. мо ба служба поддержки муроҷиат кардем. Служба поддержки бошад, дар муддати 7 рӯз метавонад ки WhatsApp-и моро барқарор кунад, то ки ҳамон муҳофизатие ки аст ҳавайро бартараф карда тавонанд. аз ҳамин рӯ якта номери навкатӣ мо WhatsApp кушодаем. рақамҳоро дар экран мегузорам ва дар зери ҳамин навор мегузорам, то ки шумо тавонед аз он ҷо ба мо дар тамос бошед. инчунин бо шахсоне ки дирӯз бояд ки машварати онлайн, яъне онлайн консултатсия бояд мегузарондем, аз шумо узр мехоҳам ва кӯшиш мекунам ки дар давоми рӯз ба шумо дар тамос бошам. вақтҳои охир ҳамин гуна корҳо бениҳоят зиёд шуданд. фикр мекунам, ки инро ягон шахс кардагӣ нест. ба фикри ман, ки бот, яъне виртуалный робот аст, ҳамоно ҳамин гуна корҳоро анҷом медиҳанд. аз ҳамин рӯ афтода намешавем ва бо рақамҳои нав ба мо дар тамос бошед. саломат бошед.